ассалому алайкум подписчикони азиз, манам бо шумо ҷомиҷон тв 01 шидагай, канали ҷомиҷон тв маҳкам шидагай. ай ҳамаи шумо хоҳиш мекунем ки бар қасди ҳамин душмано ҳамин каналро дастгирӣ мекунем. иншоалло ки ба дастгирии шумо бо ҷои худша мегира канал. яъне мебинен ин рӯз аввало ҳамаи шуморо ба ин рӯзи саиди ҷумъа муборакбод мегӯям. аз даргоҳи илоҳӣ барои ҳамаи шумо хушиҳои зиндагиро хоҳонам. ва чӣ ки мебинед барф ва тамоми санатш барф боридагия. мебинед ба ғавси барфа диден чӣ кар нахе кор мекунӣ да барф борон. ба хотири ҳамин коракҳо ай ҳамаи шумо хоҳиш мекунам бачаҳои ҷон ҳамин канали маро дастгирӣ кунед дар пеши дӯсту душман бо ҷои худша бигирад. канала номшанав мондем. подписчикое ки дар канали ма подписатсия кардагӣ будан, ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки бо дар ин канал подписатсия кунед. ӯ канал маҳкам шид, боқӣ сарбаланд бошед. аз ҳамаи шумо миннатдорам. як бори дигар рӯзи саиди ҷумъа ба ҳамаи шумо муборак. шоишу барори кор ва кор давом дорад. ҳаво хеле хунукай, хеле ки бебинед. лапотка қатиме партомиҷаро биёбгӣ. майла дастом ях кардагия бачаҳко илтимос дастгирӣ подписатсияро фаромӯш намекунем. поделиться, як лайк, ай шумо як комментарияи хуб ба хотири аллоҳ дастгириро фаромӯш накунед. зинда бошед. Здравствуйте, дорогие мои подписчики. Прошу вас, не забудем подписаться на мой канал ҷомиҷон тв 01. Заранее всем большое спасибо, дорогие мои. Вот сегодня у нас такой работа. Снегопад. Очень много снега. И погода тоже нормально.